иди рамазон дар тоҷикистон сездаҳуми май таҷлил мегардад ин рӯз бо қарори шӯрои уламо аз ҷониби маркази исломии тоҷикистон эълон шуд шӯрои уламо гуфтааст шахсоне ки молашон ба нисоб расидааст метавонанд закоти худро дар баробари фақирону ниёзмандон ба хонаводаи шаҳидоне ки дар роҳи муҳофизати марзу буми ватан қурбон шудаанду оилаҳои онҳо бесаробон мондааст бидиҳанд ишораи шӯрои уламо ба даҳ нафар низомиён аст ки дар муноқишаи рӯзи бн апрел дар марз кирғизистон кушта шуданд шӯрои оламо ин сол нисоби закотро 25 ҳа0р сомонӣ муқаррар намудааст ки аз он 625 сомонӣ закот дода мешавад садақаи фитр барои як нафар ба 6 сомонӣ муайян гардидааст